هل الرجل يقوم بذاته؟ احنا النسوة بدون نساء يا اخواننا؟ عدم مؤاخذة؟ لا. ассалому алайкум. Эй азизон, дар марӯзаи охир мо фаҳмондем ки ин кори холиқ аз ҷониби мулҳид ӯро водор ба он кард ки сиҳати ҷузъҳои таркибии фитратро ки инсон дар худ пайдо мекунад инкор намояд. Мо хоҳем дид ки чӣ тавр ин ӯро ба силсилаи инкорҳо оварда мерасонад. Инкори принсипҳои мантиқӣ, ахлоқ, суол оиди маънои ҳаёт ва иродаи озод. Инкори ин ки ин ҷузъҳо дар шакли фитрӣ мавҷуд ҳастанд ё инкори он ки онҳо аслан ягон арзиши доранд. Чаро? Оё ӯ наметавонад ба ҷои ворид шавӣ ба силсилаи инкорҳо ва зоя сохтани ҳақиқати баҳснопазир мавҷудияти офаридгорро инкор кунад ва ҳамзамон аз ин ҳақиқатҳои баҳснопазире ки ин мулҳид новобаста аз хоҳишаш дар худ пайдо мекунад даст накашад? Не, вай наметавонад. Чаро? Мо инро хоҳем дид. Биёед аз баррасии принсипҳои мантиқӣ оғоз кунем. Ин маъруза хеле муфид хоҳад буд ва мо дар он далелҳои принсипҳои мантиқиро барои ҳастии Аллоҳи мутаол ва чӣ гуна усули эмпирикиро аз эътибор соқит кардани илҳод дида меборем. Инчунин ақлро қадр кардан ё накардани илҳод зиддияти байни ҳамаи мулҳидонро ва асос ва натиҷаҳои ибораи ҳақиқат нисбӣ мешавад. Ҳақиқати мутлақ вуҷуд надорадро баррасӣ хоҳем кард. Оё чизҳо далели мавҷудияти Аллоҳ ҳастанд ё худ Аллоҳ ба ҳар чиз далел аст? Ба ҳамаи ин суолҳо посух хоҳем дод. Эй бародарон, дар ибтидо бояд гуфт ки имон ҳар як чизро бар асоси ҳастии Аллоҳи мутаол бунёд мекунад. Дар дидгоҳи имонӣ Аллоҳ осмонҳову заминро бо ҳақ офарид ва бо ҳикмати худ барои онҳо қонунҳои ҳастӣниҳод ва инсонро бар асоси он фитрате офарид ки барои ӯ принсипҳои зарури мантиқиро ки ақли инсон дар кашфи моҳияти чизҳо ба онҳо такя мекунад ба вуҷуд меоварад. Мулҳид бо ҳар кадоми ин нӯъ ибора мушкилӣ дорад. Офарид Аллоҳ бо ҳақ, бо ҳикмати худ, қонунҳои ҳастӣ, фитрат, принсипҳои зарури мантиқӣ, ақли инсон, моҳияти чизҳо. Акнун ба таври муфассал шарҳ медиҳем. Дар дидгоҳи имонӣ Аллоҳи мутаол мегӯяд: мо инсонро ба сурати зебо офаридем. Яъне ӯ дар инсон фитратро барои шинохти ҳақиқат дар фаҳмишу ахлоқ ва омӯхтани ҳадафи аслии зиндагии дунё ҷой дод. Ӯ ин маъноҳоро барои ҳар як инсони ба ҳаёт чашмкушоянда қарор дод, то вай тавассути онҳо ба таълиму тарбия шурӯъ кунад. Парвардигори мо ҳамон зотест ки офариниши ҳар чизеро арзонӣ дошта, сипас ҳидояташ кардааст. Ин яке аз намудҳои ҳидоят мебошад ва чуноне ки гуфтем, фитрати инсон ба системаи оператсионии компютер монанд аст. Дар дидгоҳи илҳодӣ бошад, одам ба таври тасодуфӣ пайдо шудааст, на тавассути хирад ва ҳеҷ чизе бо номи фитрат вуҷуд надорад. Аммо шумо, эй мулҳидон, он чизеро ки ба системаи оператсионии инсон шабоҳат дорад чӣ гуна шарҳ медиҳед? Дар ибтидо бояд пурсем ки шумо ҳақиқатҳои ақлиро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Яъне принсипҳои мантиқиро аз қабили қисм аз кул камтар аст, як ҷамъи як баробари ду аст, ду чизи ба ҳам зид якҷо намешавад ва ҳар ҳодиса сабабе дорад. Чӣ гуна шарҳ медиҳед? Ин қоидаҳои мантиқӣ мебошанд ки шахс ибтидоан донишҳои худро бар асоси онҳо бунёд мекунад. Аз ин рӯ бояд касе мавҷуд бошад ки дар нафси инсон фитратеро гузоштааст ки дар асоси он ӯ маърифати худро ҳосил мекунад. Ва аз ин ҷо сарбастагии мулҳидон оғоз мешавад. Бархе мулҳидон мегуфтанд ки ин принсипҳои мантиқӣ аз эҳсосот, аз он чизе ки одам ҳангоми омӯхтан мебинад ва мешунавад пайдо мешаванд. Яъне ӯ мебинад ки агар себ бо себи дигар гузошта шавад, он ду себ мешавад ва бисёр мисолҳои дигари ба ин монанд ки чашмонаш мебинад. Ба воситаи ин дар инсон принсипҳои мантиқӣ ба вуҷуд меояд ки қисм аз кул камтар аст, як ҷамъи як баробари ду аст ва зарба сабаби дард аст. Чун вақте кӯдакро бародараш лату кӯб мекунад ва ӯ дардро ҳис мекунад, маълум мешавад ки зарба сабаби дард аст. Ё ки дар пеши чашми инсон чизе ба шиша бархӯрда онро мешиканад ва маълум мешавад ки бархӯрд сабаби шикаста шудани он аст. Яъне вақте ки инсон мебинад ки ҳар як ҳодиса бо сабабе рӯй медиҳад, ин чиз дар ӯ принсипи сабабиятро ба вуҷуд меорад, ки ҳар ҳодиса сабабе дорад. Аммо мулҳид бо ин гумонаш масъаларо чаппагардон кард, зеро ӯ чизҳои эҳсосшавандаро сабабе қарор дод ки худ аз худ принсипҳои мантиқӣ ва муодилаҳоро ба вуҷуд меорад. Ин ба он монанд аст ки агар шахсе гӯяд ки дохилкунии маълумоти бисёр ба компютер сабаби ба вуҷуд омадани барномаҳое мегардад ки ба таҳлили маълумотҳои воридшаванда ва баровардани хулосаҳо тавоно аст. Тасаввур кунед ки агар мо дар Excel ду сутуни ҳамшафат созем ва дар ҳар яки онҳо шумораи зиёди рақамҳоро ворид кунем, оё компютер худ аз худ ба анҷоми навиштани муодила ки ҷамъи рақами якум ба рақами дуюм баробари фалон рақам аст магар мепардохт? Ҳатто агар мо дар зери ҳар як сутун ҳазор ё миллион адад илова кунем ва ё агар ду сутун созем ки дар аввалаш ҳолати аввал ва дар дуюм ҳолати
баъди ро дохил намояд. Оё худи компютер хулосагирӣ карда метавонад? Магар ки ҳолати аввал сабаби ҳолати баъдӣ аст ва ба ҳамин тариқ қоидаи сабабиятро барорад. Мулҳидон ин мушкилотро мефаҳмиданд, аммо онҳо ба ҳар ҳол тасмим гирифтанд ки аз он фикр гурезанд ки як нав барномаи ҳақиқие вуҷуд дорад ки он аз як тараф маълумотҳои воридшавандаи ҳиссиро таҳлил карда, аз ҷониби дигар ақлро барои расидан ба натоиҷи дуруст истифода мебарад. Зеро дар ин ҳол бояд касе вуҷуд дошта бошад ки ин барномаро дар нафси инсон ҷой додааст. Бинобар ин онҳо исрор мекунанд ки ин барнома дар натиҷаи эҳсос пайдо шудааст. Хуб, сарфи назар аз масдари ин барнома биёед фарз кунем ки масдари он узвҳои ҳиссии шумо аст. муҳим ин аст ки он ба баровардани натиҷаҳо алахусус ба принсипи сабабият ки ҳар ҳодиса сабабе дорад оварда расонд. Пас ин ҳастӣ низ бояд сабабе дошта бошад. дар ин ҳол баъзе мулҳидон маҷбур шуданд ки бигӯянд ки ҳақиқат доштани натиҷаҳои ин барнома ҳатмӣ нест, чунки онҳо танҳо натиҷаҳои омӯзиш ҳастанд ва омӯзиш баъзан метавонад камбудиҳо дошта бошад. яъне онҳо гуфтанд ки дар доираи мушоҳидаи одамон ҳар як чиз дорои сабаб аст, вале дар ин ҷо эҳтимолияти он вуҷуд дорад ки шояд дар ягон ҷои коинот чизе бидуни мавҷудияти ягон сабаб барои он ба вуқӯъ пайвандад. аммо мо муъминон мегӯем ҳар чиз сабаб дорад ва ин як ҳақиқати мутлақ аст ва ҳар он чизе ки мебинем инро исбот мекунад. онҳо бошанд мегӯянд ба ҳар роҳ гуфтан мумкин аст ки сабабро он ҳолатҳое доранд ки мо мебинем. мо ба онҳо мегӯем хуб, магар чунин нест ки мавҷудияти коинот ибтидоан бояд сабаб дошта бошад? Пас магар чунин нест ки бояд касе онро пайдо намуда бошад? онҳо мегӯянд не, зеро мо қоидаи сабабиятро ҳақиқати мутлақ ва умумӣ ки осораш дар ҳамаи чиз намоён бошад намешуморем. онҳо умқи зиддиятҳои худро дарк намуданд, вале бо вуҷуди ин дар ҳаёти рӯзмарраи худ, дар тадқиқот ва дар ҳама чизи дигар бо принсипи сабабият риоя мекунанд. вале вақте ки гап дар бораи ҳақиқати бузург меравад ки он сабаби ҳамаи ин сабабҳо ва сарчашмаи ҳастӣ мебошад, онҳо сабабиятро инкор мекунанд. пас онҳо барои баромадан аз ин зиддият чӣ кор карданд? онҳо принсипҳои мантиқиро ки ҳақиқати сабабӣ аз ҷумлаи онҳост тамоман инкор карда гуфтанд чизҳое ки мо онро сабаб мепиндорем дар асл бо он чизе ки мо натиҷа мешуморем дар як вақт рух додааст. ҳадди ақал мо гуфта метавонем ки онҳо ҳодисаҳое мебошанд ки пай дар пай рӯй медиҳанд, вале дар миёни онҳо ҳеҷ алоқамандӣ вуҷуд надорад. аз ин рӯ онҳо бовар доштанд ки бо ин кор аз бунбасти сабаби мавҷудияти коинот баромаданд. онҳо мегуфтанд ки коинот метавонист аслан бидуни сабаб пайдо шавад ё метавонист худашро худаш пайдо намояд. аз ҷумлаи касоне ки инро гуфтанд файласуфи бритониёӣ Британ Рассел, олими физика Стивен Хокинг, инчунин Лорен Кроуз буданд ки охирон ҳатто гуфтааст ки ба чизе ки бо номи принсипҳои мантиқӣ шинохта шудааст такя кардан умуман ғайриимкон аст. инро ӯ дар равиши сафедкунии фикре гуфтааст ки дар китобаш коинот аз нобудӣ баён карда буд. мувофиқи ин фикр ҳарчанд коинот аз нобудӣ ба ҳастӣ омада бошад ҳам, вале имкон дорад ки он худашро пайдо карда бошад. ба гуфтаи ӯ теъдоде аз олимони илмҳои табиатшиносӣ пайравӣ карда китобашро бо хушнудӣ қабул намуданд. онҳо аз зиддият гурехта ба девонагӣ ғалтиданд. дар ҳақиқат эй бародарон, ҳарчанд дар ин суханон як нав девонагиро меёбед, вале дар баробари он шумо метавонед касонеро пайдо намоед ки аз он ифтихор карда номи олимонеро ки ба ин назария боварӣ доранд бо ҳаяҷон ба забон меоранд. ин яке аз мисолҳои илҳод ва натиҷаи маъмули он мебошад. ҳарчанд онҳо илми эмпирикиро мепарастанд ва мегӯянд мо ба он чизе ки берун аз табиат аст бовар намекунем, зеро онро таҷриба кардан ғайриимкон аст. аммо ҳарфҳои онҳо дар ниҳоят илми эмпирикиро комилан аз байн мебарад. ҳамаи тадқиқотҳо бар мушоҳидаи робитаи сабабӣ ва ба даст овардани натиҷаи мутлақи илмӣ асос ёфтаанд. аммо дар асоси принсипҳои мулҳидон, агар миллион одам байни кислота ва ишқор таҷриба гузаронда дар натиҷаи реаксияи кимиёвии обу намак ҳосил кунанд ҳам, онҳо барои худ иҷозат намедиҳанд ки аз натиҷаи хулосаи умумӣ ва ҳақиқати мутлақи илмиро кор карда бароранд. зеро мувофиқи принсипҳои онҳо шояд дар маротибаи миллиону якум на обу намак балки чизи дигаре пайдо шавад. сабаб он аст ки агар онҳо қоидаи илмиро кор карда бароранд ва ин қоида ҳақиқати мутлақ гардад, маълум мешавад ки онҳо ин қоидаро дар асоси принсипҳои мантиқӣ бино карданд. бо эътибори он ки коинот қонунҳои собитро дорост ки мувофиқи онҳо реаксияи кимиёвӣ миёни ин ду моддаи кимиёвӣ сабаби ба вуҷуд омадани обу намак мегардад. саволе ба миён меояд ки ин қонунҳоро кӣ гузоштааст? Кӣ ин сабабиятро ҳақиқати устувору собит гардонидааст? тасодуф қонунҳоро намегузорад ва ҳақиқатҳои мутлақро ба вуҷуд намеорад. барои ҳамин онҳо принсипҳои мантиқиро инкор карданд ва дар асоси ин илми эмпирикӣ ба як бозию шӯхӣ табдил меёбад ва ҳатто дар амал татбиқ кардан натиҷаҳои он ба кори шӯхӣ мубаддал мегардад. масалан сирояти ВИЧ сабаби бемории ВНМО нест. ин танҳо ду ҳолатест ки бо ҳам пайвастаанд ва беморӣ сабаб надорад. даъво низ сабаби
шифоёбӣ нест. Бинобар ин агар бемории наве пайдо шавад, барои фаҳмидани сабабаш миллиардҳо маблағ сарф кардан кори беҳуда ва сарфи бефоидаи вақт аст. Зеро дар охир мефаҳмем, ки ин беморӣ ҳам мисли ин коинот бесабаб пайдо шудааст. мулҳидоне ки бо рад кардани сабабият аз зиддият мегурезанд, дар амал бо он чизе ки иддао мекунанд зид мебароянд. Масалан, агар мошине ба мошини мулҳиде бархӯрад ва соҳиби мошини дуюм ба мулҳид гӯяд, ки бархӯрдани мошини ман ба мошини ту сабаби расидани зарар ба мошини ту нест, зеро ин танҳо ду ҳодисаест, ки бо ҳам пайвастанд, бидуни он ки мобайни онҳо ягон алоқаи сабабӣ мавҷуд бошад. барои ҳамин аз ман ҷуброни зарарро талаб накун. оё мулҳид инро қабул мекунад? ё агар касе ӯро корд занад ва баъд гӯяд, он ки ман туро корд задам сабаби рехтани хуни ту нест, оё ӯ инро қабул мекунад? Албатта не. пас маълум мешавад, ки мулҳидон мехоҳанд инро ё намехоҳанд, дар ҳаёти худ ва илмҳояшон эътирофи принсипҳои мантиқиро риоя мекунанд. аммо вақте гап дар масъалаи муҳимтарин меравад, ки он мавҷудияти Холиқ азза ва ҷалла аст, онҳо дарҳол ин принсипҳоро инкор мекунанд. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.